4858 маротиба аз шумо ин саволро пурсидаанд. Шумо фаҳмидед, ин савол чи аст? Ханикалон? Бале. Унҷо бисёр чизо буд. Хоб, маблағ буд? Камтараш маблағ буд, камтараш. Чаро Ханикамон пароканда шуда истодааст? Чаро ҳама рафта истодааст? Як шумо не, ҳама. Ҳунармандоям ин як наркотик. Баъзе сирҳои нав, навгониҳоро барои бинандаҳои мо боз кардед. Фикр мекунам, ки воқеан ҳам нигоҳи нав шуд. Обоя, обоя, мура кӯрнамак, мура хамир, хамир ба фоидаш не. Сали аз ҳамин чиз худама каштосиам. Ситораҳои шоу-бизнеси тоҷик, ҳунармандон, ҳаҷвнигорон, рӯзноманигорон, варзишгарон дар лоиҳаи «Нигоҳи нав» бо Салимҷон Саидов. Дуруд, азизони ман, ва мо боз ҳам меҳмони воситаи техникии шумо ҳастем, хоҳ телевизор, хоҳ планшет, хоҳ телефони шумо ҳастем. Лоиҳаи «Нигоҳи нав» аст, азизони дил. Ва ба он нафароне, ки маро дар кӯча мебинанду «Шумо Нигоҳи нав немӣ?» мегӯянд, ман Нигоҳи нав не, ман муаллифи «Нигоҳи нав», ному насаби ман Салимҷон Саидов аст. Азизон, ин лоиҳаи «Нигоҳи нав» аст ва чун интизораш будеду ба баҳри эшон саволҳои худро пешниҳод карда будед, имрӯз аз ҳама вазнинтарин санъаткор, санъаткори асил, ҳам вазнинтарин ба мазмуни томаш, ҳам дар соҳаи эҷод, ҳам дар соҳаи, гӯем ки, ҷисмонӣ, Гулбаҳорхон Ғаффорова, аълочии фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳаҷвнигори машҳури Тоҷикистон, ки шумо интизораш ҳастед, меҳмони мо ҳастанд. Апа, ассалому алайкум, хуш омадед. Салом. Ба воҳимаш ин хеле ягон кас мана ҳоле муаррифӣ накардед. Воқеан ҳам ман меарзед. Ба маънои чӣ? Ба маъное ки воқеан ҳам вазнинтарин ҳаҷвнигор. Чаро? Ман, гӯем ки, ҳангоми омӯзиши Шумо весу гуфтагитон не? Не, не, не. Фаҳмидам. Ман ҳангоми омӯзиши, гӯем ки, зиндагии шумо чандин мусоҳибаҳоро, ки нисбати шумо ҳаҷвнигорон гуфтанд, масалан, аъзои дастаи, масалан, Лаҳзаҳои гуворо ва дигар ҳаҷвнигорои машҳур, ба монанди Убайдулло Раҷабов, масалан, агар аз худи устод сар кунем, дигарҳо нисбати шумо суханҳое ки гуфтанд, аз ин лиҳоз ман вазнинтарин гуфта истодам. Хуб, бехафагӣ, аммо вобаста ба ҳолати ҷисмонӣ ҳоло мо бармегардем, албатта ки. Хуб, апа, хуш омадед мегӯям. Шакл ва рафти барномаро кӯтоҳ, агар иҷозат бошад, барои шумо мефаҳмонам, ки имрӯз чӣ чиз мешавад. Чанд қисмати кӯтоҳ дорем. Саволҳо аз «Нигоҳи нав» қисмати аввали барнома аст, ки мо кӯшиш мекунам, дар ҷое чизе шумо гуфтеду барои ман торик монд, ман мепурсам, ё саволҳои нисбатан нав пурсиданӣ ҳастам, ки, масалан, дар ҷое нашунида бошед ё кам шунида бошед. Хуб, қисмати дигар ин шарт ҳаст, як шарт. Ҳоло намегӯям, ки чӣ шарт барои шумо, вобаста ба меҳмон, вобаста ба ҳолат, вобаста ба кайфият гуногун мешавад. Қисмати сеюм блиц аст, 10 саволи кӯтоҳ, ҳа ё не гӯён ҷавоб медиҳед, хеле сода аст. Ва қисмати як қисмати бузург саволҳои мухлисонатон ҳаст, ки барои шумо ирсол карданд, ва як қисмати дигар саволи шахсиятӣ, яъне пеш аз шумо як меҳмон барои шумо як савол гузошта буд, шумо мегузоред. Ҳамин аст, сода аст. Ва як зангулаи сеҳрнок дорем, вобаста боз ҳам ба меҳмон гуногун мешавад шартҳо. Вақте ки ман пахш мекунам, шумо метавонед, ки аз ягон образ ягон калима гӯед, ягон ҷумла гӯед, ягон образе гӯед, ё ҳатто метавонед ягон қиссаи ҳаҷвӣ нақл кунед ё ягон ҳаҷвнигоро номашро гӯед, умуман чизе ки мехоҳед, гӯед. Вақте ки саволи ман ба шумо мақбул намешавад, шумо метавонед пахш кунед. Ман мефаҳмам, ки саволи ман ба шумо маъқул нест, кӯшиш мекунам, ки он саволро соддатар карда гӯем. Ё иваз карда. Мулоимтар карда, агар ҷош ояду сахт маҷбур шавам, иваз мекунем. Хуб, агар омода бошед, меравем. Тайёр. Хуб, чаро камнамо ҳастед имрӯзҳо? Барномаи консертӣ нест? Оташи 5-10 сол пешинаи дили Гулбаҳор имрӯз хомӯш шудааст магар? Барои чи, Салимҷон? Не, мо албатта, умуман, консерти театр студия, ки ҳозир ман кор мекунам, Коно Гулбор Доно, дар тӯли як сол мо се маротиба консерт мемонем, гуфтам, хел ба нақша гирифтагӣ. Ва намедонам, шумо нафаҳмидагӣ бошед, мумкин, моҳи декабр, соли навӣ, як консерт гузоштем. Баъд аз он санаи 1 апрел, ки рӯзи таваллуди ман буд, бале, рӯзи таваллуди ман буд, 20-солагии эҷодиёти ман дар соли 2020, ва дар қасри ҷавонони Лоиқ Шералӣ гузашт дар он ҷо. Ва боз мо кӯшишу ғайрат кардосем, ҳозир тайёр кардастем, ки мана ин сол, замоне ки тиин шавад, худо хоҳад, иншолло, дар моҳи сентябр ё ки октябр як консерти худро мегузорем, албатта. Фаҳмо, ин пас ҷурми ман аст, маро маъзур доред. Аммо як чизи дигар, он мақбул аз якумин савол, агар ҳамин гуна сар кунем. Хуб, апи Гулбаҳор. Обоя, обоя, мура, кӯрнамак, мура. Шояд он консерте ки шумо гуфтед, ба наздикӣ консерте ки гузашт дар вобаста ба эҷодиётатон, ҳоло бистсолагӣ мо ба албатта бармегардем, ба навор нагирифтанд ки масалан фитаҳояш нест ё ин ки дар ютуб наёфтам ман, дар интернет наёфтам? Рости гап, инро ба навор гирифтанд, ба навор гирифтанд. Мо бо студияи овозадори Фаридун кор мекунем ва телевизиони Ҳафт ситора, ва дар он ҷо ин чиз монтаж шуда истодагӣ буд. Ва вақте ки пулашро надода пахш накардам. Ва ӯ бепул, Салимҷон, ҳамаш бепул. Барои ҳамин камтар, чӣ мегӯяд, проблема дар овоз, овози ана ҳамун консерт камтар проблема шуд. Ва ҳозир мушкили техникӣ, бале. Барои ҳамин ҳозир ҳамун мушкилие мо бартараф карда истодааст. Бачаҳо бо чӣ хеле ки мегӯянд, аз дигар ҳамун овозе ки мо запись кардагӣ будем, ҳамун чизро ҳозир дар монтаж истифода бурда, ана ҳамуна сари кораш қимтар. Худашро кор кард карда истодаед ё аз нав садо гузоред? Не, не, худашро кор кард карда истодем, чунки худо ба шукр ки ҳамун вақт ҳам бо, чӣ мегӯяд, бо пульт овоз сабт шудагӣ ва бо пушкаи камера. Барои ҳамин ҳозир ана ҳамон овозое мо бо як дараҷа, чӣ хеле ки мегӯям, монтаж карда, ана ҳамон чизро ҳозир тайёр каросиянд. Худо хоҳад, дар моҳи ана ҳамин сентябр пахш мешавад. Пахш мешавад, ба ҳама ҷо дастрас дастрас мешавад, албатта. Ташаккур. Азизони дил, метавонед ки интизор бошед, мо умед мекунем ки бо сифати баланд танзим мешавад ва шумо шоҳид. Албатта. Ташаккур. Хуб, имсол аз дар боло бистсолагӣ гуфтем, бистсолагии эҷодиётатон ҳаст. Албатта, тӯли 20 сол аст ки шумо дар саҳна ҳастед. Дар ин 20 сол бозёфтҳоятон албатта ки маълум аст, ки шумо бо кадом, ба кадом, гӯем ки, қуллаҳо расидед, кадом зинаҳоро тай кардем. Аммо ман мехоҳам фаҳмам ки дар ин 20 соли ба саҳна баромадан Гулбаҳор чиро гум кард? Буд чизе? Не, албатта, чизро гум накардам, ман пайдо кардамам гума мешавад. Аввалинаш ин вазн, сари калонтар шудам, нема вес ба нигоҳ кардам, вазн. Баъд пайдо кардам дар соли 20 соли ки эҷодиётам як писарчаи дӯстро, яке ки бениҳоят дӯсташ медорам. Ва боз пайдо кардам мухлисони зиёдтаре ки, чӣ хеле ки мегӯянд, дар ман мухлис доштам, лекин бо худо ба шукр мегӯям ки ман дар консерте ки ман гузоштам бистсолагии эҷодиётам, дар ҳамон ҷо ман боз барои худам як, чӣ мегӯяд, бовар кардед. Бовар кардам ки ман бо мухлиси зиёд дорам, чунки дар ҳамон ҷо мо ду сеанс консерт гузоштем, ва лекин дар берун ҳамин қадр ки одам истодагӣ буд ва ҳамин қадр ҷанҷол карданд ки барои чӣ шумо 2 рӯз намондед консерта, барои чӣ шумо ақаллан сеюм сеанс нагузоштед, гуфтанд. Ман бениҳоят хурсанд шудам ки мухлисони мо бисёр шудааст, мухлисони мо омадан, интизорӣ кашидам. Ман узр мехоҳам ки ана ҳамон вақт мо 2 рӯз нагузоштем консерта ва ё ки се сеанс накардем. Лекин иншоалло, худо хоҳад, мо дар ҳамин моҳи сентябр албатта ин чизро ҳамашро гавзнон карда, боз зиёдтар мекунем. Ҷуброн мекунем. Албатта. Фаҳмам, ташаккури зиёд. Хуб, як савол ҳаст, ман медонам ки ин ба шумо писанд нест, пешаки пахш кунед мешавад. Ҳарчанд ки барномаи мо номаш «Нигоҳи нав» аст, худаш «Нигоҳи нав» аст, саволҳо нигоҳи нав аст, аммо ман мехоҳам як саволе барои шумо гузор кунам ки шояд 4858 маротиба аз шумо ин саволро пурсидаанд. Шумо фаҳмидед ки ин савол чи аст? Хандикамон? Бале. Гулбаҳорро чун як чеҳраи хандикамон мешинохтанду мепазируфтанд, аммо аз чӣ бошад ки Гулбаҳор аз камоне ки пайроҳаи шӯҳрати ӯ буд даст кашид? Гулбаҳор, амин чӣ сабаб шуд ки аз гурӯҳи хандикамон хайрухуш карда? Агар ман напурсам, 4000 нест, 5 миллион гӯед. 5 миллиону 889 маротиба. Бале, бисёр савол мешавад: барои чӣ шумо аз хандикамон рафтед? Агар ман напурсам, бинандаҳо маро намебахшанд. Аз ин лиҳоз, сабаб дар чӣ буд? Шумо ҷое зикр мекунед ки нофаҳмӣ буд. Нофаҳмӣ дар чӣ буд? Дар нофаҳмӣ байни Гулбаҳор ва Муқимҷон буд? Ҷурми Муқимҷон буд? Чӣ буд? Нофаҳмӣ камтар нофаҳмӣ. Вақте ки ман хоҷаин гуфтӣ ту. Бовар кунед, фақат дар ҳамин савол ман бениҳоят душворӣ мекашам. Барои чӣ? Барои он ки ман фикр мекунам, ки дигар барнома ман чӣ гуфтагӣ. Агар духела нашавад. Дигар барнома, дигар сапо ман Агар сапо чӣ фармоед, ёдатон гуфтагӣ. меорам. Чӣ гуфтагӣ? Масалан, шумо дар барномаи «Диалог», гуфтугӯ гуфтагӣ ҳастед, ки нофаҳмӣ шуд, аммо дар телевизиони «Сафина» гуфтани ҳастед, гуфтагӣ ҳастед, ки ман ҳам калон шудам ҳаҷман, Муқимҷон ҳам калон шуд ҳаҷман. Дута калон, дута калон тӯрин омад. Вай, Муқимҷонам фарбе шуд, манам фарбе шудам камтар. Танг шуда. Танг Аллакай шуд. муҳити хандинкамона барои Барои ҳамин ман гуфтам, хай, ҳамаш як хел чӣ дигар на. Гуфтугӯ ба ман гуфтам, ки нофаҳмӣ барои чӣ? Барои он ки ваям калон шуд, манам калон шудам камхе. Нофаҳмиҳо, якта чӣ мегӯям, ки Салимҷон, фақат ман ҳамин чизо мегӯям. Асосаш он ки ман дар ҳаҷ ҳастам, дар ҳаҷ кор карда истодам. Новобаста ки ман дар гурӯҳи хандинкамон ҳастам ё ки дар театр студияи Коногулбор ҳастам, ман асосаш он ки ман бо мухлисо ҳастам ва Ин муҳим аст. барномаи мо рафта истодааст. Бале, Ана ин ҳамин муҳим асос. аст. Ягона он чизе ки партнёри мо, партнёри ман Дигар. Муқимҷон бурд, партнёри ман Каримҷон Абдуфаттоҳ шуд. Пистадаҳон. Семечковый рот. Хиромидани товусона. Куриная ломаться. Гардани дароз. Длинная шея. Миёни борик. Тонкий центр. Мӯи дарозу ақли расо. Длинный волос, вареные мозги. Зулфони каҷ. Поворот Бакенбаура. Қошҳои думи мор. Брови, хвост кобра. Ба ҳамаи шумоён дар ин рӯзи ид чунин орзуҳоро мекунем. Всем вам в этот праздничный день хотим такие хотения сказать. Акова ҳардуш Каримҷон кати, ҳардуш Каримҷону Фаттулло, Муқимҷон партнёро камтар иваз шуд, лекин партнёри мо чӣ хеле ки дар хандикамон буд, Сулаймон, бо Сулаймон ҳамроҳ ман баромад кардам, баромад карда истодам ва давом дорад. Сулаймон, Каримҷон, Фаттуллаком ва чӣ хеле ки ҳозир шумо гуфтед, аммо сабт набаромадааст, лекин дар консерти анами 1 апрел ҳамроҳи мо Умаракоям низ иштирок карданд. Умарако Мирзоахмедов, бале, ҳамроҳи мо буданд ваксам. Ва инчунин ҳозир як сюрприза ман шумо мекушоям. Ҳозир замона нақ шудагӣ, ҳамун депортатсия мегӯяд ко, ҳамун депортатсия кардааст а Россия. Як одам Россия гурехта рафтагӣ буд дар гурӯҳи мо, Раҳмонҷон, агар шиносидгар Раҳмонҷон. Амба ман хеле хурсанд, ки воё депорт кара инҷа ба фурсондан, чунки оянда ман ҳамин консерте ки мо мегузорем, худо хоҳад, иншалло, ҳамроҳи мо, албатта, ҳамроҳи мо ана ҳамун хароби дарози қоқ буд ку, як бача, ана ҳамун ба мо, мо қати қати якҷоя, албатта. Фаҳмом, аммо нагуфтед сабаби нофаҳмиро. Унҷо бисёр чизо буд. Маблағ буд? Камтараш маблағ буд, камтараш нофаҳмии оне ки чӣ хеле Ду гург будед дар гурӯҳ. Чӣ будем? Ду гург. Не, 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 хел гуфта намешавад, не, не, гург набудем. Зеро ки шумо мегӯед, ки ман модар будам, Муқимҷон падар буд, яъне ки ҳарду ҳам пурқувват будед. Бале, мо хеле, ман вай гург ки бо ин гапа ёфтад? Ҳамин гуна мегӯянд, ки масалан, хуб, ман гург, худатон шаҳдед, чаро чунин шуд? Ана, умуман зиндагӣ ба ҳама чӣ мешавад. Аммо ман гуфтугӯбам гуфтагӣ будам, бисёр дуэтҳо аз барои чӣ ҳамун ҳамроҳ кор намекунанд, ҷудо мешаванд, якҷоя кор карда истода якдигар фаҳмид, чӣ намешавад. Умуман ҳама ба як нигоҳи худашай. Чӣ хеле ки шумо мегӯед, нигоҳи нава, ман нигоҳи нави худам кати Муқимҷомо мегӯям, ки ана ҳамин чиз ани хел мешавад, биёед ҳамин хел кунем, ани хел хушрӯтар мешавад. Не, ҳамин гуфтаги ман, ана ҳамин чизи ман, ана ҳамин майлаш. Ха, хуб, баъд аз чанд вақт бо ягон хам ягон предложение метим ва мекунем. Не, вай одаме ки чӣ хеле ки мегӯяд, ана ҳамин эҷодиёт мекунад, ягон чиз месозад, ягон чӣ мекунад, бояд ҳамроҳи ҳамдигар якдигар маслиҳат кунад, ҳамроҳи якдигар ягон чи хулоса биёд, ки ана ҳамон чиз нағз шуд ё ки бад шуд, ё ки мешавад, ё ки намешавад, маслиҳат бояд. Ин бисёр чизо мо охирон вақтҳо бисёр чиз нофаҳмӣ буд. Ана ҳамин сабабе ки мо спор мекардем, ана ҳамин чиз ба масъалаи Эҷодиёт ба масъалаи маблағ баям, масъалаи зист баям, масъалаи ҳама чиз ба камтар ҳамихел чиз буд. Хай, вай касам кор карда истодаанд, барои корашонро мехоҳам, консертҳошон шавад. Илоҳӣ мегӯем, ки бо гурӯҳҳои ана ҳамун бачаҳое, ки ҳозир нав тайёр кардасиянд. Ман ягон чи вай надорам, ман рақобат Бахилӣ надорад. Рақобат, бахилӣ надорам, албатта. Вай кас соҳаи худашон, ҳаҷви худашон, мегӯям, ки гуфти русо, ки темаи худашон ҳаст, мо ба темаи худомо ҳаст. Барои ҳамин. Фаҳмам, ташаккур, ки гуфтед. Ман фикр карда будам, ки Пурра гуфтам. Бале, пурра, нисбатан пурратар он чизе, ки ман шакк кардам, нисбатан гуфтед. Хуб, маҷбур кардид да. Идомаи ҳамин савол, апаи Гулбаҳор, як шумо ҳам не, инҷо масалан қаблан Абдуфаттоҳ буданд, баъдан Каримҷон, баъдан шумо, баъдан Сулаймон. Чаро Хандинкамон пароканда шуда истодааст? Чаро ҳама рафта истодааст, як шумо не, ҳама? Ин аку савола ваҳоба медидия шумо, Салимҷон. Агар Муқимҷон оянд, ман албатта даъват кунем, мегӯем. Албатта, савол тид, ки барои чӣ, Муқимҷон, барои чӣ ҳамин шумо команда будед, барои чӣ ваҳо ҳамин аста аста мана на танҳо якум, ба фикрам, саркардагӣ аз гурӯҳи рафтагӣ ин Фатло ва Каримҷон буданд, Коно Доно, чунки ваҳо театрошон алоҳида буд. Хам мефаҳмам, мехостам бо давом диҳанд алоҳида театрошона. Хай, ваҳо рафтанд, лекин анамуҷубам сабаб буд, чӣ буд, аз ҳамон бачаҳо пурсид бо беҳтар. Дуюмаш, сеюм одаме, ки аз Хандинкамон рафт баъд аз Фатуллоакои, Каримако, ин ман будам. бале бале Чорум одаме, ки аз он ҷо рафт, ин Сулаймонҷон Саидғозиев буд. Панҷум одаме, ки аз он ҷо рафт, ин Умарако Мирзоахмедов буд. Шашум одаме, ки аз он ҷо рафт, ин Анисҷон Ғоибов буд. Анисҷон ҳам рафтан? Анисҷонам рафтан. Ана ҳамин якта қаҳрамон мондаги. Ҳозир маслиҳат мекунем, қаҳрамонам аз он ҷо мегирем. Мемонем. Ҳама рафт. Ташаккур. Биёед, ин мавзӯро маҳкам мекунем. Ман фикр мекунам, ки хеле кифоя аст ва хеле ташаккур. Саломат бошед. Баъзе сирҳои нав, навгониҳоро барои бинандаҳои мо боз кардед. Фикр мекунам, ки воқеан ҳам нигоҳи нав шуд. Дар мусоҳибаи ҳаҷвнигорӣ касалӣ аст, мегӯед, инро шарҳ. Умуман, санъаткорӣ ин касалӣ, албатта, албатта, ин касалии сахти табобат нашаванда, рости гап. Чунки бовар кунед, вақте ки ман ми карантин шуд, ман аз амин вай мекунам, 2 моҳ, 3 моҳ мо дар хона нишастиму консертҳо нашуд, вай нашуд, мо ганда азоб кашидем, сахт азоб кашидем. Чунки саҳна ин барои ҳаҷнигор, на танҳо ҳаҷнигор, санъаткор, умуман ҳофизоям, ҳунармандоям, ин як наркотик ҳаст. Наркотики ширин аст, наркотики беамин чи ҳаёташро бурда наметавонад, Салимҷон. Ана ҳамин ин касалӣ аст, бале, албатта. Пас инро бинед, баъзе гӯем, ки санъаткорони мо ҳастанд, ки санъатро мепартиянд, пас онҳо бемор нестанд, набуданд? Не, вай худаш ҳамун худо дод назакор. Вай чиз, вай чиза, вай ишқа, муҳаббати саҳная, вай бояд худо диҳад. Вай хондан кати вай чиз дилба намедорад. Вай чӣ қадр ки университет нахонад, консерватория тамом накунад, ман намедонам, университетҳои Гарвард там куҷоҳое нахонад, ки вай дигар чӣ, вақте ки дар ҳамин худо вай ба дар дилаш ҷо мекунаду дар ҳамин аз таҳти дил баромад мекунад, аз таҳти дил ана ҳамин ҳунарашро дӯст медорад, вай инсон касал мешавад. Фаҳмам. Пас гӯем, ки Гулбаҳор дар ин камтар дигар, Салимҷон, агар ки назида бошед, анамун бекамераам наметавонед шумоям. Бале, бале, ин дуруст аст, ин дуруст. Мо дар вақти карантинӣ, бовар мекунем, мо барои бинандаҳо сабти карантинӣ дар хона мо барнома мекардем. Бо телефонам лекин сабт мекунед. Бале, чанд барнома таҳия кардем. Ва пас Гулбаҳор ҳам дар ин ҷода шифо намеёбад, нақшаи шифо ёфтанро надорад дар ин ҷода. Беҳтарин. Мо умед мекунем, ки солҳои зиёд барои мардуми мо хизмат кунед, зеро як чиз ҳаст, Гулбаҳор, масалан, ҳофизон, агар овозхонҳо гӯем, хеле зиёд ҳаст, навозандагон ҳам нисбатан кам бошад ҳам ҳаст, аммо ҳаҷвнигорон ангуштшумор монданд дар, гӯем, ки ҷомеаи мо. Агар аз худи Убайдулло Раҷабов оғозанд шуморему, агар номгӯяшро гӯем, агар масалан ҳаҷвнигорони асил, ки воқеан ҳаҷви тозаи тоҷикӣ нишон медиҳанд, хеле ангуштшумор монданд. Ман умед мекунам, ки шумо дар ин ҷода ҳоло хизматҳои зиёд мекунед. Албатта, иншоалло, худо хоҳад. Ташаккур зиёд, саломат бошед. Биёед, чӣ чиз пешниҳод мекунед барои мо? Номи ягон ҳаҷвнигор, ягон латифа, ягон образ. Номи ҳаҷвнигор. Ман бениҳоят устоди азизамро Убайдулло Раҷабовро дӯст медорам ва бовар кунед, аз ҳамон хурдсолим, аз ҳамон майдачигим, ки вақте ман телевизорро мефаҳмидаму телевизорро тамошо мекардам, ана ҳамон кас дили ман ба ана ҳамин ишқу муҳаббати саҳнаро, ишқу муҳаббати ҳаҷро ана ҳамон кас ба ман ҷо кардагӣ. Бениҳоят дӯст медорам ман ва устоди азизро. Ҳар вақте ки Душанбе меравам, албатта, бо ҳамроҳашон нишаста, дида, суҳбат карда, дар ҳар иду маросимҳо вай касро пурсида меистам. Вай касам духтарам, ту чӣ хел гуфта меистам. Рости гап, дирӯз ана ҳамин дина занг задан, ман ҳамин қадар хурсанд шудам, ки Салимҷон, вай кас гуфтанд, ки духтарам, ман номери телефонта ёфтам, гап задосим ҳозир гуфтану ман дигар номерат ба занг зада шидам. Фаҳмам, ту писарам кити ҳамин номер ки гап мезадем. Ман ҳозир як дар бораи ман китоб баровардосиям, китоб, китоби Убайдулло Раҷабова, ва дар ҳамон ҷо ҳама дар бораи устод гап мезадааст, менависиям. Ва гуфтанд, ки ман мехостам, ки ту дар бораи ман ана ҳамон китоби манбаро, китоби манба ягон чи навис. Шумо медонед, ман худам ба ҷо нашудам, сарам осмон барасид, ки даруни ҳамин қадар профессоро, кандидато, унҷо шоирои бузург, унҷо нависандагоне, ки ҷаҳон мешиносад, вайҳо китоб менависдасу даруни ана ҳамон китобаям як чизи манам ҳамонҷо ба ворид мешудааст. Ман чӣ қадар хурсанд шудам, ки устод манро даруни ҳамин қадар ҳаҷнигорои, даруни ҳамин қадар ҳунармандон манро интихоб карда, сухани ту ман ба лозим гуфтам. Беҳтарин, беҳтарин, ташаккур, саломат бошед. Хуб, ҳоло ҳам дар Хуҷанд иҷоранишин ҳастед? Ҳозир дар Қайроқум. Хуҷанд тарафи дарё рафтем, ҳозир ҳам аста аста ба фикрам биромада наравим шуд. Онҷо арзонтар ҳаст, барои ҳамин ё чаро онҷо? Не, онҷо барои корам наздик аст. Бале, ман шӯхӣ кардам. Чунки бахши фарҳанги шаҳри Гулистон ба кор мекунам, барои ҳамин дар онҷо ҳам хона, ҳам ҷои кор наздиктар аст, барои ҳамин. Гулбаҳор, бинед, дар 20 соли эҷодиёт шояд баъзе аз бинандаҳои мо фикр кунанд, ки Гулбаҳор миллионер шудааст, аммо Гулбаҳор мегӯяд, ки ман иҷоранишин ҳастам. Инро чӣ гуна фаҳмидам? Бисёре кас ҳам фахр мекунад. Барои чӣ медонед, Салимҷон? Чунки ман кӯчиба мегардам, ман ягон вақт нишон наметиҳам, ки ман ғамгинам, ман зиқам. Хандида мегардам. Пас ҳама вақт дар мошин, фаҳмидастам, мошин дорам ку. Бале, бале. Бо бисёри касам ман шунидаги ҳамин гапошона: ин набинед, авария кару, бо мошин гирифта, бо мошин бишиштааст, мегӯянд. Рости гап, ман як сол баъд аз садама ман худам ба омодагӣ набудам. На танҳо дар мошин бишиштам, умуман тарафи мошина нигоҳ намекардам. Ин бисёра душвор буд барои ман, лекин ҳаракат кардам. Бо гуфти дадам, ки худама даст ба гирифтам: духтарам, ту метавонӣ, чӣ ту духтарак, ту духтари ман ми ё дигар чӣ ми, тез мошин башин, ҳай кун гуфтам. Мошинашон бошинонда, маҷбур баъди садама мошинашонро бовай мекардам. Рости гап, ҳаракат кардан, яке ман мана мегардам, барои ҳамин одамо нигоҳ мекунад, мегӯяд, ки ҳай, ё серпул, ё пулошон бисёр. Чанд пулӣ? 60 дирам. Дирам? Ҳа. Ҳамин Марзиябону дирам ба хушам ниядия мана. Ма харид меравем, ки арзонтар мекунем, и шар намедоред ни шумо. 200 сомон чизро 300 сомонӣ мегӯянд. Шумоям савдо мекунед ми, мегӯям бисёри кас. Худо ба шукр, худо ба шукр, ман фақат мегӯям, ки ман обрӯ дорам, худо ба шукр, обрӯ дорам, тани сиҳат дорам, ҳама чӣ дорам, фақат пули бисёр надорам ман. Аммо ин ҳам хушбахтӣ аст, ки мардум фикр мекунанд, ки шумо хеле сарватманд ҳастед. Барои чӣ? Маълаш, ҳам хеле фикр кардан гиран, маълаш, чӣ қадар фикр кунам, ҳамин қадар бо бисёртар мешуда гизай ман. Дуруст аст. Инҷо аз садамаи 5 сол қабли ҳарф задед. Масалан, имрӯз ҳам гоҳо дастатон меларзад ҳангоми чамбара қапидани чамбара ё ин ки мисли пешина метавонед, ки тариқи профессионалӣ ҳай кунед? Ҳозир? Бале. Не, не, тамом. Ҳозир бо ҳамон ҷинигия сар кардагӣ, гуфти баба, девонагия бо сар кардагӣ. Не, не, ягон чива нест. Гуфтасам, ки як сол ман вай накардам, лекин баъд аз як сол манам 4 сол шудааст, хай. Ҷасорати Гулбаҳор барқарор шуд. Бале. Фаҳмо, беҳтарин. Дар боло аз маблағ гуфтем. Масалан, шумо дар тӯйҳо ҳам меравед. Умуман гӯем, ки маблағи ҳаҷвнигорӣ, гӯем, ки ана ҳамон музд камтар аст, ки масалан Маблағи ман кам аст гуфтед, ё ин ки хароҷотатон зиёд аст? Нисбат ба чӣ гуфт шумо, нисбат ба Душанбе дар Хуҷанд кам аст, бале. Дар вилояти Суғд? Бале, дар вилояти Суғд умуман амҷа камтар аст маблағ, чунки дар Душанбе манам моя мебаранд, заказ мекунанд, ё ки ман дигар ҳаҷмгороро медонам, ки ҳар як тоёба мераванд, унҷо нарху навошон дигар, хар зиндагиҳошонам дигар. Бале, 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 хароҷот ҳам зиёдтар аст. Албатта, ҳам пойтахт дигар хел мешавад. Хай, инҷабам ҳасту, худо ба шукр, мо ҳамун шароити тӯйгарба нигоҳ мекунем, ҳамун тӯйдорба мегӯем, ки хай, шароититон чӣ қадар мебардорад. Ман умуман намегӯм, ки нархи мо фалон қадар, тамом. Бисёри кас мебиём, мегӯям, ки мо шумои ният кардагӣ, мо шумои фақат ният карда мегаштем, ки тӯи мо ба шумо мебинем, мо лекин маблағи бисёр надорем, мо дорем ҳамин маблағ. Хуб, мегӯям, ман қатъиёшон ягон бор дили ҳамоҳои намеранҷонаму намегӯям, ки ман фалон қадар маблағ медид, ман меравам. Не, албатта, шароиташ нигоҳ мекунам. Шароито мешавад, ки одамои умуман шароит надоранд, рафта хизмат карда, тӯяшонро гузарондагӣ рӯзомам ҳаст, албатта. Албатта, ман ягон каса дилша ранҷонда намехоҳам, барои ҳамин Шукр. мекунем, албатта, дастмо биёд, чи биёд, ёрдам биёд, ёрдам медиҳем. Беҳтарин, беҳтарин, ташаккур, саломат бошед. Хуб, як савол медиҳам, танҳо маро шапотӣ назанед. Аз хурди ҳамин тавр паҳлавон будед ё ин ки баъди гузашти солҳо, масалан, бузбала шудед? Озам телефон ба сурати майдагӣ май. Нишон медиҳем барои Агар нишон медиҳем, май. Майлаш, агар бошад, чаро не, чаро не? Баъд аз ҳамон мумкин ин саволтон дигар умуман дигар савол надиҳам. Савол надиҳам? Баъд аз ҳамина дидани сурати майдиҷигим, амин. Қаблан ман мебинам, баъд ба бинанда. Оҳо, камтар пупсик, аммо гӯем, ки қадар ман фикр мекунам, ки барои бинандаҳои мо низ хеле ҷолиб аст донистани расми хурдии Гулбаҳор. Ҳатман инҷо акои Насимҷон, наворбардори мо, ишора мекунанд, ки ман гирифтам, яъне тарзи намуди крупный мегӯям бо истилоҳи техникӣ. Ин бо майдатарам. Оҳо, бед, ҳаминашро ҳам нишон медиҳем барои бинандаҳо. Ин дар ин ҷо чанд вақта будед шумо? Дар ин ҷо 7 моҳа. 7 моҳа, фаҳмо, фаҳмо. Ана ҳамин Аҳмад назмидаги сурати ман, ана ҳамин дадам кади. Беҳтарин. Набинед, чӣ хеле бадфеъл духтари ман, дидид? Фаҳмо. Ана ки ҳозир бинед, ана ҳамин сурата бинед. Бале, бале. Ҳозир фақат хандончак. Бале, беҳтарин. Хуб, саломат бошед. Саломат бошед, Салимҷон. Хуб, ина бинед, мо аз гӯем, ки аз бузбалагӣ ба истилоҳ ҳарф задем. Дар баробари, масалан, дигарон худатон низ баъзан вақт худатонро ҳаҷв мекунед, масалан, ҷисми худро ҳаҷв мекунед. Аз ин, масалан, шумо ғамгин намешавед ё ин ки ин барои шумо ягон таъсири манфӣ надорад? Гулабуча, ин мактуб ба ман. Гулабуча, ёдатон ба ҳастми, 18 метр мато овардагӣ будед барои дӯхтани як курта. Ҳамон матотон нарасид. Барои як остину як гиребонатон мо аз худомо қӯш кардагӣ будем. Духтаро, наход ҳамина навишед. Ман намедонам, ёдам ба ҳозир несту, Салимҷон. Як ҳаҷнигори рус, ба фикрам, Райкин гуфтагӣ буд, ҳамин чиза гуфт, ки русӣ гап зана мумкин аст? Бемалол бошад, марам. Гуфт, ки юморист тогда будет истинным юмористом, когда он сначала будет смеяться над собой, а потом над другими. Фаҳмам, ва шумо тарафдор ҳастед? Ҳамин чиз, бале, ҳамин чиза ман худам ба гирифта гирифтам ва чӣ хеле ки мегӯяд, девизи ҳамин ҳунари худам кардам, чунки бисёр саҳнаҳо, бисёртар нигоҳ кунед, дар бораи анамо веси ман, дар бораи ҳаҷми ман, дар бораи калонтарини ман гап меравад, албатта. Барои ҳамин ман мегӯям, ки чӣ, барои чӣ не? Бале, чаро не, худо додааст, гӯем ки, ва ин барои шумо писанд ҳам ҳаст. Албатта, албатта, ман инда парвариш мекунам, ҳамин қадар худама. Рости гап, лекин рости гап, ман ин қадар бисёр чизхӯр нестам, Салимҷон. Агар ман ягон ҷо даъват мекарданӣ бошед, ман ё якум, ё дуюм мехӯрам, тамом. Ҳам якум, ҳам дуюм, ҳам десерт, ҳам ягон чи, мева, салат. Замири Ёлдошева бояд не ман. Фаҳмо, аммо Мо бо Замира дугона ҳастем, Замири Ёлдошева, ва як рӯз гуфтем, ки якҷоя ҳамроҳ обед равем. Вақте ки обед рафтем, якҷоя шиштем, Замира бучам гирифтан салат якум, дуюм, десерт бо мева. Ман фақат якта чизи дуюм хӯрдам, тамом. Ман гуфтам: «Замираҷон, ҳама ҳамин чиза мехӯред ми шумо?» Гуфтам: «Ҳа, ин чизи фоидаша, обед ба ҳама чиз хӯрдан накун, ужин ба фақат кам мехӯрам», гуфтам. Ман гуфтам: «Ҳа, фаҳмо». Барои ҳамин ман гуфтам, ки харобо, ана ҳамин чӣ хеле ки мегӯям, майдачаҳо бисёртар чиз мехӯранд, аз мо фарбиоянд. Бале, ин чизи табиӣ аст, аммо бисёриҳо фикр мекунанд, ки одами нисбатан фарби бисёр мехӯрад, аммо баръакс аст, одами хароб бисёр мехӯрад. Бале, чизи табиӣ аст. Хуб, ташаккур.